салом дӯстони азиз, созем хубен иншолло. Мо ҳам шукри худо созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. Дастгириҳоятонро фаромӯш накунед. Ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ ки маро дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. Дӯстони азизи ман, имрӯз наворам хеле айберун сар мешавад. Магазинҳо рафтам, шуморо навор кардам. салому алайкум дӯстони азизи ман, иншолло хубен. Пешай навора сар кардан мехоҳам ки иҷода шуморо қатъиян ами апай беҳтаринам шинос кунам ки дар компания Атоми кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар хона духтаро тавассути телефон буда маош хуба ба даст меёрем. азизони дилам, ай бекор шитанда бидурен дар компания Атоми кор кунен, маош ба даст бигирем. Шумода ҳичи дар кор нест, фақат телефон дар кора, интернет. Компания Атоми фақат 2 линия дора. бисёр одам кофта намегарден. Дар як сол 2 маротиба харид мекунен тамом, яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли рӯзӣ харид мекунен тамом. Балотон намесӯзад, айзвания намеғалтен духтаро. Шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекунад ки ягон чи харидорӣ кунед. беҳад ширкати хубай духтаро, корейский компания ҳай, бениҳоят нағзай, расходшам камай, метонем ки бидуроен рақамҳои болое кунанда бинависонед. Апай беҳтарини ма кора да шумо мефаҳмона ва то ба по хестантоне ёрдам мекуна. ма ба боварӣ гуфта метонам ки ширкати духтарои хушрӯи ма, кадоме ки кор кардан ҳам намехоҳад, ширкати Атоми барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дарда дору дора, метонен ки заказ кунен. Апай беҳтарини ма да шумо роӣ мекуна. Иншолло раҳмон ки шифо меёбен. духтаро ногуфта намона ки ҳатто барои одамое ки фарзанд надоранд, ширкати Атоми дору дора ки аввалаш Аллоҳи меҳрубоне, баъдан доруҳои шифофармои Атоми сабаб мешавад шумо фарзанддор мешен. лекин ман боварӣ дорам ки кор да шумо маъқул мешавад, медуроен кор мекунем. ҳаматон да барори кор. касе ки канали ман мерава салом расонед, бениҳоят хурсанд мешавам азизони дилам. духтарои ҷа фикс прайс аштан рафтам, шумо да навор кардам. мегӯем ки посудаҳото якҷо хариди, вайберис хариди. Не духтаро, айнами фикс прайс харидам. ҳар фикс прайс ҳар хел чиз дора. аз ман 2 фикс прайс даромадагиам. шумо да навор кардагиам ай ҳамаш. ин ай хеле посудаҳо беғарзи ами калонош дига ягон намудуш нестай. ай кабутуш ҳастай, бакалаш ҳастай, ҳама чизиш ҳастай, ай сафедаш нестай. ай розбишам ҳастай духтаро. шумо да навор кардам. фикс прайсҳои наздикиҳои хонатон бурен духтаро. хай ҳар фикс прайс ҳар хелай, не ки як бор мераи мисол як чиша мегирӣ. дар вайберис ҳам ҳастай, ҳама чизиш ҳастай. бихоҳед ай вайберис заказ кунед. не ки шумо пурсидед, ман ина шумо да навор кардам, партофтам духтаро. беҳад нархошам дастрасай. ба мегӯем ки дар авқоти ҷӯш ё ки ягон чизи ҷӯш да намешкананд. Не, намешкананд духтаро. мо ҳар рӯз дар анвоъ авқот мехӯрем. намешкананд, ягон чизшон намешавад. эҳтиёт кунед. анам хеле духтаро магазини фикс прайс. ин ай диюм фикс прайс ай фақат 4 дона розбиям хеле коса дошт тамом. гуфтаистам ку ҳар фикс прайс ҳар хелай. бурен хай ёфтен 2 бигирен, мисол бакалша бигирен, хеле набор мешавад. ҳамаш як хел набор мешавад. мо ҳами посудакома 2 4 харидам. ози худо ба шукр як набора як галаштагиам. инам хеле духтаро тамоми чиза дора фикс прайс. чизе ки дар кухнию дар хонаи мо шумо дар корай ҳастай. нархошам беҳад арзони дастрасай. ҷада бошад духтарои хушрӯи ман, динагина михай тамошо рафта будем. баъд чойхонаи баракат омадем, ужин кардем. чӣ хеле ки шумо медонед самбусаакош беҳад болаззатай. мо самбуса гирифтем ба хмона, ёсамин блинчи гирифтем. блинчи кишфорида яке дурунаш начинка дошт, ёсамин нахӯрд. мо хайем хеле самбуса хӯрдем, манту хӯрдем, шашлик ҳам хеле чизо. бо шумо да навор кардам. тамошо кунед духтаро ва навораи хуби маро ждат кунед. ҳамаи шуморо дӯст медорам. беҳтаринам подписчикои ман. шумо мегӯед ки чӣ ба навораи пухтупаз камай духтаро. ман кӯшиш мекунам ки шумо да навори пухтупаз кунам. но азбаски иҷа мерем уҷа мерем, барои қадар навори пухтупаз кам шидестай. вақтам нестай, дар хона ҳам нестем духтаро. хай навороро тамошо кунед. ин навороам бад нестанд.
ва наворои хуби мара ждат кунед. Ҳамин ҳафта видео мепартом духтаро, баъд як ҳафта, якним ҳафта видео намепартом. баъд иншоалло ки бо наворои хуб ба шумо дамепартом. ҳамаи шуморо дӯст медорам. раҳмат ки чӣ видеои партом дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед. шумо беҳтаринои маен, подписчикои хуби маен. духтаракҳо хусума лайколамонам подписаться кунанд ки каналои нави моро тамошо кунанд. колокольчик мекучанд ки каналои нави моро чӣ накунанд. аётон набиролен. хай духтаракҳо хушуймен. ман медонам ки судае нама гӯстум. хайнам хали гапҳо духтаро. наворои нави мара ҳамин ҳафта ждат кунед, ба ҳафтаи дига ждат накунед, барое ки ҳафтаи дига ман нестам, ман якҷо меравам, видео кардан наметавонам духтаро. як ҳафта, якним ҳафта ман дар чӣ нестам, дар ютуб нестам. шумо хавотир нашавед, ман дига ҷо мерам, барои он қадар шумодан навор кардан наметавонам. ҷаашандро омадем, якта чиза гирифтем духтаро. духтаро ҷаяшан омадем, ҳозир нишон медиҳам ки чӣ харидем. распаковка чек. чӣ доштам? блинчик-пазак доштам. дар квартира ки месодем, дар оҷа қатъи дегуму сковородкам монда будам. ҳозир бо блинчик-пазак наёфтам. ира чӣ ба харидам намедонам. сковородка чай, майда чай маҳқулам шид харидам. 349 рубл духтаро. ра харидам, данаки надорад. миёсамин блинчи гуфт. я тарафаэла гирифтам духтаро. блинчи гуфт, ака гуфтам ждат накунем, агар не вайбер заказ мекунам. я сок гирифтам ба Ёсамина. хали пирожни гирифтам, эклер. беҳади эклер ба маззаи духтаро. чанд смайне ки ба маззаи. милки вей гирифтам духтаро. ҷая кекс гирифтам. семечка калон гирифтам. сирник роз. ча духтаро Ёсаминда жвачка гирифтем. шоколад. хали чизако гирифтем духтаро. 2200 рубл шидан. нера намедонам, хай маҳқулам шид хушрӯакай майдакай сковородкай. хай пагада ҳаме блинчик мепазем. баъд блинчик пазагай вай бире заказ мекунем. дам хали чизако духтаро. мама чӣ надорем? распаковка чеки мо. мама мо чӣ надорем? натали чином дост? чӣ? я апаҷон хоҳиш карда буд ки сосискатона сёмка кунед. ина апаҷон сосиска инами мехарам дар хона. سیر کردی؟ نمیخوری دیگه. چی با؟ چیه؟ نه نه پارتوش. холаҷоно Ёсамин, видеои Ёсаминҷонам мондум тамошо кунед. худованд ҳама ҳақ таранги духтари ман насиб бигардона. иҷа навора ба охир мерасонам. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда азизони дилам.